ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дар инҷа мо саҳаркатӣ рафта будем база, кӯдакора саҳаркати садик мондему, база рафтем амхел камтара харид кардем, помидора кам гирифтем барои ҳаррӯза хӯрдан. мехоҳам вале помидор бисёртар гирем, ягон чи маҳкам кунам, бо намедонам дар квартира дар гиҷо мемонем чизои маҳкам кардагӣ монад. амхел ангур гирифтем, беҳад ангуро ширини хушрӯ, килош 90 рубли. харбуза гирифтем, бо харбуза 35 рубли килош. мехоҳам ай харбуза варенӣ кунам як бор, када бинам ку чӣ хел мешава. беҳад ҳамихе харбузаро нағз мебинам, атак варениша хиёл мекунам ки нағз намешава. неки ячанд гонам гуфтанд ки бикунен, беҳад ширини хушрӯ ба мазза мешава варениш. намедонам акам попробуй кардан мебинем. ай ангурам кунӣ мешава, неки ангури донакдор намедонам донакдор кати намефурама варенӣ. кишмиш боша хай мешава. дӯстони азиз, дар инҷа дута харбузара майда кардам, ним шахари хӯрдем, якташа, як нимтаи дигаша инам хел кубик кардам, майда кардам, шакараш чӯшидам, камака хада ширина. шакар уже дарра овшидистай, то вақти хоҳам хел шакар овшида брава, ҳози шакара шапидам, уже бинин тез ов мешида. ов мешава, баъд як сар меҷӯшонам, мемонамша то саҳра иста. бо худо хоҳад саҳар бо як сари дига меҷӯшонамша, мебинамша агар ғавсаки хушрӯ маҳкамаш мекунам. ҳамхел и каструлкаи ма 8 литра, 7 қариби 8 вай мекунам. маҳкам мекунам чанд литр ки шава. бибинем ки агар намераса банка, баъд худо хоҳад банка оварда, баъд таи дигаша маҳкам мекунам. як нимташ амиқа пур шид, гӯем қариби 8 литра каструл пур шид. барои ми олу камтар вай будай, ҷогир мешда. ик харбуза намедонам камакакаш уже пур шид, як нимташ ози ҷада таи дига калоне. ай сабаби инам як ҷош вай шидагиша, барои ҳами арзон додак мода. ин нодира бин инҷа чӣ кукистай. рози обози дорондам, рав хора мегум инҷа шида. ай ангурои қахштоманам дарои кадам як пакетда, барое ки мумкин успеди хӯрдан накунем. 11 кило буромад, им яшикаш. кӯдако нағз хӯрда наметавонанд, дона дора, нозия сулфа кадистай. ҳар сешона овоз дорондам ози. чӣ нағма дорӣ? вай кӯдако хушрӯ хӯрда наметавонанд, ҳамаи ҷазир кардан, донаки дора наметавонанд хӯрдан, нағз намехӯранд. ёда кишмиш идафа равем, худо хоҳад бедонакша мегирем. беҳад ширини хушрӯ, ай варенӣ ки нағзае, неки донак дора, ҳаминаш безеб. ҳама вақт барои варенӣ ангури кишмиш нағзай. ҳамхел намондам халдингда, ҳамхел иста боло истола, бо ширинтари нағз меша. ҳамхел дӯстони азиз, ой дар ҳаминҷа видеои имрӯзара наверно ба анҷом мерасонам. бо худо хоҳад шаб агар ки ира ҷӯшондам, ба навор мегирем, нишон метиҳам шумода. бо сар пешай маҳкам кардан ку чӣ хел меша. ман якум бора кардистам ай харбуза варенӣ. чанд подписчикам гуфтанд ки бикунен, беҳад ба мазза меша. хай гуфтам санҷида мебинем. ина дӯстони азиз, варенӣ ма ҷӯшид, ҳамхел об буроварда, бинед мегӯи обаш хуш карда бошид. беҳад об бисёр буроварда. харбуза вай боз мекушам, шака меиста то саҳара хавос мешава. бо саҳар меҷӯшонамша. саҳар бо як бори дига меҷӯшонамша. мебинем бо агар ки ғавз наша, бо як дубор себор амхе кашта хна карда бо меҷӯшонам, ба ғавз мешава. кушамша. Иште рафта хом мекунам, пага бо
нишонтон метем чизашид. салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дар ин ҷамъ камтарак тайёрӣ дестам барои додарам омадан. дӯстони азиз, дар ин ҷамъ ман ошка дестам, ош ҳам ба гӯшти марғ ба гӯшти гов. рози гӯшташа сирх када вай кунам ба киёша меандозам. инҷага сабзи бисёр буд, майда кадаги будам. қишлоқ рӯзи хадмаи рӯзи бозор шаварм кати ҷуроошон рафтагидан ош кадан ҳами қашт ёкид кард овардан гӯям контейнер кати рӯи кадаги будам овардан ҳози ҳамира як ош мекунам, як 800 грамма барои хумона дар хона. я тез ош мекунем мо гӯем мумкин як ҳафта дубора ош шава. дӯстони азиз, дар инҷа ман ош мадам андохтестам. ош қариб қоқ шид. инам халдифаро оша савират кардам. ҳозир як салофана болошта мемонам. меса дам мехӯрам. наку даста гир бачам ҳозир ман раш кунам. дӯстони азиз, намихел оши моам тайёр шид. ҳозир мекашам, якҷоя мешинем. додармам омад, шукри худо соҳ саломат расид. намихел кадоме хуб деста боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. дӯстони азиз, салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. дар ҷамъ қати абдуллоҷон берун биромадем. кӯдакон садик даён. ай вақти садикшон мондам. рости гап якум бора ки қати бачам дукас биромадем берун. чанд қашид садик рафтисан? хеле шид садик рафтисан неки? ой, вақт намеём берун буром. то ягом рӯз ягом ҷобори документҳо овора мешем. ҳозир дав кадестем молодая семья подават кунем бояд документҳоя. вай хоса гап ки як рӯз як кор мебирояд, дуюм рӯз бо як кор дига мебирояд. вақти биромадан намешид. ҳозир имрӯз то соати сер ҳама корома кардам. имрӯзам берун биромадагӣ будем. кором набуд кардем, барвақтарак диромадем. вай биромадем дукас қати бачаҷонам ҳама корои хонаи кардам, барвақтарак ин тарафа омадам. пушти хона нарафтам, иса омадам. инҷа да як магазин аст, товар для дома. намедонам маҳкам шидаги буд, ҳозир кӯравам ҳамон кушода шидаги боша. вай чизои интересни дошт, чизои нағз дошт. хеле ягон торговый центр ҳамин пеши домда мебуд, мегашти биромада дроншта ҳарчи тамошо када. ҳозир ҳама чи через интернет заказ мекунам. серавно бо магазин да гашта хеле чиза ёд мекунӣ. да магазин да гаштана мегарди, камтар вақтат хуш меша. ҳозир ябор кани бинам чӣ кушода шидааст ё не. я бор омадагӣ будам, маҳкам буд. то хурда мебинам ку чӣ кушода шидаги буда. иҷа чӣ магазино ҳаста? кушода шидаги яку вай магазин диромадем. иқато хурдам, рости гап дадрун гиря кард майдача. намонд ягом чи дидан. биромадем магазини товар для дома буд. ҳамха шамоли хушрӯ, шамоли салқинак, ҳаво хунуки бад неста. гӯем да ҳамин ҳаво приятный. берада гаштан
خنکم نمیخری گرمم نمیشی. این طرفی گویم وای اومدم. آخری دوم اومدم. آخری دومای طرفی خما این طرف تا با продолжение هست دومو گویم. سرکش دیسته. نمی دوم دین نمی دومی خیلی دیگه کو برکی. نمی دوم. اینمی یکم دوم نیو وایش. وایش کی خیلی سوده کو حرفی گیوریه. айонам дом ёфтагӣ будем квартира якм падези якмаш айси якм падез ҳамҷа буд квартира рафтем дидем гуфтам ку двораш тангай ҷош қахшуне маъқул монашид инаҷа раҳбне сос кадиям байтрас мошинра вай тарафтаам хеле раҳ кадиянам хишу кадестан ҷора гирба гирд раҳои хушрӯно тарафам мастройкаш тестай ободӣ штестай туменда беҳаст стройка бисёр штестай чем дигар шаҳро хиёл мекунам ободӣ бисёртара дар тумен оно тарафам бо торговый центр ба фикрам чизе бардоштеста ай соли дигар худо хоҳад айни пишти доми мо торговый центр мебардорам нағз мешава меброӣ зиқ шавӣ ҳамҷа то хурдан мегири якиҷа як хешта борта як ҳамсоята як дугоната набоша ки брай хонаш гем биёян рафта омад кунӣ зиқит бироя ҷамъи ягон вай меёвию камтар вақта хуш мекунӣ ягон торговый центра ягон чи як мехарӣ вақтат хуш меша инам хел дӯстони азиз аз ҷимоам хел то хурда мерим ака тарафои хона як магазини продуктови медром ягон чи яки ба маза мегирим мерим хона шукри аллоҳ ин гармиам ғаниматай гаштам дар кор имрӯз пака хунукӣ мешабо мешинем ба хона да берун мебиро ях мекунӣ абрат намедрои хона тагои донда ҳар рӯз ячик шуда меша гир ба гирдиам меам хел гулчора вай мекардан гулои искусствене гулои живое сабача кашол мекардан хушрӯ мешид инамиҷа ягон ҷо мешинем кам тарака ба тарафи хона мерем соат дидим бар вақт тарака соатҳои шашода мебиёянд кӯдаку ба дашт мебиёрашон то як камтар оромида шинем дам гирем вағр чиғир нест пока тишина пупсики мо хова пупсик